дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ маросими гусели навъаскарон ба хизмати ватан модар бо раҳпаймоии даъватшавандагон ва ҷавонони фаъол бо шиорҳои ватандӯстонаву парчамҳои давлатӣ дар кӯчаи марказии деҳа оғоз гардид. Сипас бо ширкати намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорон, наврасону ҷавонон ва волидони даъватшавандагон ҳамоиши тантанавӣ ороста шуд. ҷавонмардони асили диёрро раиси шаҳр Баҳоваддин Баҳодурзода бо накӯтарин орзуву умедҳо сидқан муборакбод гуфта, аз онҳо даъват ба амал овард ки ба ватан содиқонаву софдилона хизмат кунанд ва бо сари баланд ба назди волидони худ баргарданд. Мавсуф хизмати аскариро рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ арзёбӣ карда, аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат бобати муҳайё намудани шароитҳои хуби хизмати ҳарбӣ ва зисти сарбозону афсарон дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар ёдовар шуд. Хизмат ба ватан модар вазифаи муқаддас буда, шарафёб гаштан ба ин рисолати бузург бахти ҷавонмардӣ, оини ватандорӣ, садоқати фарзандӣ ва нангу номуси шаҳрвандӣ маҳсуб мешавад, изҳор дошт шаҳрдори Исфара. воқеан ҳам солҳои охир ҷавонони шаҳру деҳоти Исфара хизмат кардан дар сафҳои артиши миллии кишварро ифтихори баланд медонанд ва маъракаи даъват ба як чорабинии завқбахшу хотирмон табдил ёфтааст. аз ҷониби дигар ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонон падидаи сурурбахш буда шаҳодати он аст ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу буми аҷдодии хеш, таҳкими сулҳу субот ва дастгирии сиёсати созандаи пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. сарбозони баъди адои хизмати ҳарбӣ ба зодгоҳ бо сари баланд баргашта Ҳасанхон Абулов, Заробиддин Салимов ва даъватшаванда Низомиддин Маллаев дар чорабинии тантанавӣ аз муқаддас будани ватан ва ҳатмӣ будани хизмати ҳарбӣ ёдовар шуда, таъкид намуданд ки барои ҳимояи марзу бум, дастовардҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол ва иҷрои қарзи шаҳрвандиву инсонии худ ҳамеша омода ҳастанд. дар ҷараёни ҳамоиш ҳамчунин собиқадори меҳнат Маҳкамбой Маҷидов ва модари даъватшаванда Карима Қозиева баромад карда, ба ҷавонони дар мавсими тирамоҳӣ аз аввалинҳо шуда адои хизмати ҳарбиро ихтиёр намуда ташаккур гуфтанд ва ба онҳо дар адои хизмати аскарӣ сабру таҳаммул, шуҷоату далерӣ, бурдубориву сарбаландӣ ва музаффариятҳо таманно карданд. барномаи фарҳангии саршори муҳаббату ифтихори ватандорӣ анҷомбахши тантанаҳои гусели навъаскарон гардид. بجانب برابری